Ассалому алейкум вародар. Ва алейкум ассалом. Внукова душанбе парвоз дори акаҷон. Бале, бале. Билета хидмон гирифтагӣ. Чанд рӯз пеш харида будем ака? Ҳамин 2 рӯз пеш. 2 рӯз пеш, чанд харидем ака? 2 рӯз пеш харидум 34000 туда обратно. Туда обратно гирифтагим 34000. Омади проверка чӣ буд ака? Не, ама как надо. Ягон кас, ягон. Як метр омади ё ки айдим этаж? Айдим этаж. Айдим этаж акаҷон. Хайр раҳмат ки бовар кардӣ, зан задӣ ба фикрам хидм неву. Бародарон бардошт, лекин бовар карде, ҳамун хела миннатдорум акаҷон. Барои мардуми муҳоҷир, мардуми тоҷик ҳар як нафаре ки дастгирӣ мекунад чӣ мегӯян ака? Ҳамин барои бародарои ҳамин ғариб мегӯм ки ҳамин коме хона рахтан, ҳамин бародар бале акаҷон мисол муроҷиат кунанд, бигиранд билет, как надо, ягон мушкилӣ нестай. Иншаллоҳ бихел бизабар иншаллоҳ. Бале акаҷон. Барои пересечени граница хубуш Тоҷикистон меғалтанд. Бале, ҳамин варианти хуб ҳамин ман ҳамин хона рафтаистам. Бале акаҷон. Хай иншаллоҳ ки регистратсия мегузаре, ҳамаша Аллоҳ нигаҳдор боша ака. Зинда боше. Ассалому алейкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳар як нафаре ки ҳар як видеои мо да суханҳои беҳтарин дастгирӣ мекунед ва бовар карда билет мехаре. Ҳаматон да ҳурмат раҳмат бошен. Ҳаматон дар аэропорти Внукова қарор дорем, хостем каме ҳам боша. Ай нарх навои билет шуморо хабардор кунем, барое ки ҳар рӯз нарх навои билет изменин мешава, баланд мешава, паст мешава. Хостем ай имрӯза шуморо хабардор кунем ва ҳозир ай Россия ба Тоҷикистон рафтан, бигем ай ҳама шаҳрҳои Россия ба Тоҷикистон рафтан, бигем ҳамаи компанияҳо ҳозир тест напурсидестай бе ташвиш кадоме ки билет дорен. Хай чанд видеом да гуфта будам. Ман баъзе нафарҳои ҳастанд ки хабардор нестам, барои ки комментариёро мебинам, бо мепурсанд ки тест дар кор ҳаст нест. Вақте ки ай Россия мерен дар кор нест, яъне ки ай Тоҷикистон омадан мепурсанд. Москва душанбе ай 8000 то 13000. Мисол чиқел ки видеои пеш таида будем ки 6-7000 дам харида будем, уҷа ай 8000 шидагӣ. Чанд қай ки одам бисёр билет бигира, ҳам қадар қиматтар мешава ва бози қимат шиданаш мумкин аст, барои ки ҳар сол наздики ида қимат мешава. И 8000 шам бигем дастрошиниё ай наздики ид бо қиматтар ай ки 9-11 ай. Москва клуб ай 8500 то 12000 ки хитонам дида будем ки баъзеода то 6000 гирифта будем, барои ки барвақт гирифта будан, гуфтем ки арзона гирен. Ҳозир уҷа ай 8500. Москва хуҷан боша, бигем пашти ҳамаи числош яге ки 13500 ам хелай. Вақт ай Тоҷикистон омадан агар бигем ай душанбе Москва ай 22000 то 27000. Ай клуб Москва ай 22000 то 23500 рубл. Ай хуҷан Москва ай 25 то 26500. Ва дар масъалаи проверкаш каме суҳбат мекунам. Хай ҳолатҳое ҳасте ки проверка мекунанд, ҳолатҳое ҳасте ки проверка намекунанд. Вақте ки меён аэропорти Внукова ай якум этаж дороен беҳтарай. Ва баъдан компания Ютер кадоме ки билет дора пастаратса кунем бортон зиёд нашава, барои ки 500 грамм зиёд шава. Бигем ки 5000 мегиранд то 20 килои дигара я багажи ҳисоб мекунанд. Вақти регистратсия гузаштан да пеш ай регистратсия гузаштан бортона кило кашен ки просто мегиранд роӣ мекунанд, меган ё меспорӣ ё ки ай ресид мемонӣ, пасадишинӣ наметиҳанд. Дар ин ҳолат нафарҳое ки пул надошта бошанд мемонанд. Хали ҳолатҳо бисёр шудагие ки дигар каса ба ҷош роӣ мекунанд, мемонад билетиш месӯзад. номером дар кунҷ ҳастай, занг мезанем, иншаллоҳ ҳаракат мекунем ки билетотона бигирем. Агар ки ҷавоб дода натонистем, дар WhatsApp менависед ё ки WhatsApp да занг мезанем, ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. Нафарҳое ки барои граница пересекат кардан меган, бигем ҳозир Армения, баъдан клуб Тоҷикистон, бигем клуб арзонтар меғалта ва баъдан Ташкент роӣ кардаистем ки Ташкент агар компанияи ҳавоиларӣ боша, тест дар кор нестай. Лекин дигар компанияҳои Ютер ё ки дигар компанияҳо боша, тест меспорем. Ва бо хай саволҳотон мешава дигараш, иншаллоҳ занг мезанем, мепурсед, иншаллоҳ ки ҷавоб мегардонем. Боше.